Ҳамватанони азиз, фардо барои мусулмонони ҷаҳон моҳи шарифи Рамазон фаро мерасад. Ба ин муносибат мардуми шарифи Тоҷикистонро самимона табрик мегӯям. Рамазон дар ҳаёти мусулмонон айёми озмоиши ирода, сабру таҳаммул ва ба камол расонидани дигар хислатҳои неки инсонӣ ба ҳисоб меравад. Яке аз ҳикматҳои аслии моҳи шарифи Рамазон дар он ифода меёбад, ки инсон бо эҳсоси гуруснагиву ташнагӣ аз ҳолати ятимону маъюбон, беморону эҳтиёҷмандон ва шахсони камбизоат бештар огоҳ мегардад ва барои осон намудани мушкилоти онҳо мувофиқи имконияту тавони худ дасти кӯмак дароз мекунад. Яъне рӯзадорӣ дар табиати одамон пеш аз ҳама пок нигоҳ доштани дилу забон, зоҳиру ботин, бо муомилаи неку меҳрубонӣ, ба ҷо овардани иззати инсонӣ ва раҳму шафқатро бедор месозад. Мардуми мусулмони мо дар ин моҳи муборак ба аёдати падару модарон ва беморону камбизоатҳо мераванд, ба ятимону маъюбон ва шахсони эҳтиёҷманд кӯмак мерасонанд, то ки бо чунин аъмоли хайрхоҳона соҳиби савоби бештар гарданд. Парҳезкорӣ ва лутфу эҳсон ба аҳли хонадон, хешу табор ва ҳамсояҳову ёру дӯстон, худдорӣ кардан аз амалҳои ношоиста, иҷрои корҳои хайру савоб ва арзишҳои дигаре ҳастанд, ки риояи онҳо дар ин моҳи муборак ба мусулмонон воҷиб дониста шудааст. Фазилати дигари моҳи Рамазон дар ботини ҳар як мусулмон ташаккул додани хислати ҷавонмардӣ ва саховатмандӣ мебошад. Тибқи сарчашмаҳои мӯътамад, саховатмандиву ҷавонмардӣ ва ғамхориву дилсӯзии Расули Акрам дар моҳи шарифи Рамазон дучанд мешудааст. Дар баробари ин додани садақаи фитр ва умуман ҳама гуна хайроту садақа дар моҳи шарифи Рамазон ҳамчун яке аз воҷиботи дини мубини ислом ба шумор меравад. Дар ояти 60 сураи Тавба ба таври равшану возеҳ ба кадом табақаи одамон додани садақа баён шудааст. Садақаи фитр ва хайрот пеш аз ҳама ба наздикон, хешу табори камбизоату муҳтоҷ, табақаҳои ниёзманди ҷомеа, яъне ятимону маъюбон, шахсони бесаробон ва оилаҳои камбизоат аз ҳисоби заҳмати ҳалол ва бо дасту қалби пок дода мешавад. Дар ин раванд бояд донист, ки ҳама гуна рафтори хусусияти зоҳирпарастӣ, худнамоӣ ва исрофкорӣ дошта ҳеҷ маънӣ надорад. Ҳамчунин ҳар як фарди муъмин бояд дар хотир дошта бошад, ки дар моҳи шарифи Рамазон амалҳои неку писандида, аз ҷумла хайроту садақа, на ба хотири зоҳирпарастӣ, намоишкорӣ, исрофкорӣ ва худро аз дигарон болову беҳтар нишон додан, балки барои ба даст овардани хушнудии Худованд анҷом дода мешаванд. Тибқи оятҳои қуръонӣ, беҳтарини бандагон дар назди Худо парҳезгоҳтарини онҳоянд. Мардуми шарифи мо хуб медонанд, ки Ба рӯҳу арвоҳи мурдагон танҳо савоби дуо ва қироати каломи равонӣ мерасад. Яъне худдорӣ кардан аз зоҳирпарастиву исрофкорӣ ва оростани дастархони серхарҷ аз аъмоли воҷиби дини мубини ислом шуморида мешавад. Дар ин бобат дар сураи Исрои каломи осмонӣ омадааст: ва ҳеҷ гоҳ исроф макун, ба дурустӣ ки исрофкорон бародарони шайтонҳоянд ва шайтон нисбат ба парвардигори худ носипос аст. Вале то ҳанӯз ҳолатҳое ба мушоҳида мерасанд, ки ин фармудаҳои Худованд ва ҳамчунин муқаррароти қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷомеаи мо аз ҷониби баъзе ашхос иҷро намегарданд ва чунин шахсон бо оростани дастархони пурдабдабаю намоишкорона меъёрҳои зикршударо дағалона поймол мекунанд. Вобаста ба моҳи мубораки Рамазон таъкиди як масъалаи дигарро зарур мешуморам, ки дар фиқҳи ҳанафӣ барои мусулмонон, аз ҷумла ба занони ҳомила ва кӯдаки ширхор дошта, мусофирон, беморон ва барҷомондагон сабукиҳо муқаррар шудаанд. Дар ояти 195 сураи Бақара омадааст, ки хештанро бо дастҳои худ ба вартаи ҳалокат наафканед. Ҳамчунин хотирнишон месозам, ки моҳи Рамазон имсол низ ба фасли гармо баробар меояд. Шахсоне ки бо корҳои саҳроӣ ва дигар навъҳои меҳнати вазнин машғуланд, дар сурати доштани рӯза ба машаққати сахт гирифтор мешаванд ё ҳатто саломатии онҳо зарар мебинанд. Агар ризқу рӯзии бо заҳмат парвариш кардаи марди деҳқон дар вақташ ҷамъоварӣ нашавад, чунин амал боиси ба мушкилоту сахтӣ рӯбарӯ шудани рӯзгори мардум, яъне қимат шудани маҳсулот ва ҳатто гуруснагӣ мегардад. Чунон ки дар осори донишмандони фиқҳи ҳанафӣ зикр шудааст, шахсоне ки ба касбу кори вазнин машғуланд, аз ҷумла кишоварзон ва коргарони коргоҳу корхонаҳо, рӯза нагирифтанашон мумкин аст. Гурӯҳҳои зикршудаи мусулмонон метавонанд дар дигар вақти барояшон мусоид рӯза гиранд. Дар сураи Нисои Қуръони Маҷид бо ишора ба ин маънӣ таъкид шудааст: ва хештанро макушед, ба дурустӣ ки Худо ба шумо меҳрубон аст. Вазъи ҷаҳони муосир, махсусан баъзе кишварҳои мусулмонӣ сол ба сол ноором гардида, низоъҳои байнимазҳабӣ то рафт тезу тунд шуда истодаанд, ки мавҷи онҳо метавонад сарҳади давлатҳои орому осударо убур карда, вазъи дохилии онҳоро низ бесубот гардонад. Ҳамзамон бо ин, хусусан солҳои охир раванди сиёсӣ сохтани ислом вусъати хатарнок гирифта, ҳар рӯз боиси қатлу куштори ҳазорон нафар аҳолии осоишта ва бехонаву ҷой мондани миллионҳо нафари дигар шуда истодааст. Аксари гурӯҳҳои ифротӣ аъмоли нангини худро таҳти ниқоби ислом содир мекунанд, ҳолон ки дини ислом аслан ва моҳиятан зидди ифротгароиву хушунат ва қатлу куштор буда, баръакс одамонро ба инсондӯстӣ ва корҳои нек ҳидоят менамояд. Бинобар ин моро зарур аст, ки ҳадафи асосии равияҳои ифротиро ба мардум, хусусан ба наврасону ҷавонон фаҳмонем ва нагузорем, ки андешаҳои ба мафкураи мо бегона дар ҷомеа нуфуз пайдо кунанд. Дар раванди таълиму тарбияи ҷавонон, бахусус ба масъалаҳои дӯст доштани ватан, эҳтиром гузоштан ба муқаддасоти миллӣ ва таъриху фарҳанги пурғановати халқамон, инчунин пос доштани иззату ҳурмати падару модар ва калонсолон бояд эътибори аввалин дараҷа зоҳир намоем. Мо бояд шукрона кунем, ки давлати озоду ватани обод дорем ва аз баракати сулҳу оромӣ ва ваҳдати миллӣ дар фазои осуда зиндагӣ мекунем. Тавре ки борҳо иброз дошта будам, дар зиндагии ҳаррӯза имконияти савобгирӣ хеле зиёд аст. Вале тибқи мушоҳидаҳо баъзе тоҷирон дар арафаи моҳи Рамазон ва идҳо нархи маҳсулоти озуқаро ба хотири даромади муфт ва беасос баланд мебардоранд ва бо чунин кирдори худ аз як тараф боиси озурдахотирии ҳамватанони мусулмони хеш мегарданд ва аз тарафи дигар худашон ва аҳли хонаводаашонро аз савоби ин моҳи шариф маҳрум месозанд. Дар ҳадисҳои пайғамбари ислом оқибати чунин рафтор таъкид шудааст. Ҳар ки нархро арзон карда мардумро ба худ ҷалб менамояд, ризқаш афзун мешавад ва ҳар ки нархро боло мебарад, ӯ шармсор мегардад. Ё дар ҳадиси дигар чунин омадааст: тоҷири қиматфурӯш ва шахси худкушӣ карда дар як дараҷа қарор мегиранд. Зеро ҳар ки дар коре аз нархгузории рӯзгори мусулмонон, яъне боло бурдани нархи молҳо бар онҳо дахолат кунад, пас дониста бошад, ки Худованд ӯро рӯзи қиёмат дар оташи сӯзон қарор медиҳад. Вақтҳои охир як қисми ҳамватанони мо маблағҳои ба нияти ҳаҷ ҷамъ овардаашонро барои корҳои хайр, аз ҷумла бунёди мактабу марказҳои саломатӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, таъмири роҳу пулҳо, кашидани хати оби нӯшокӣ дар маҳалли зисти худ, тармиму обод кардани манзили зисти хеш ё шахсони камбизоат сарф карда истодаанд, ки ин амал албатта боиси дастгириву таҳсин мебошад. Тибқи таълимоти ислом чунин корҳо савоби ҷория мебошанд, ки аз баракати он худи шахсони хайрхоҳу ҳимматбаланд ва аҳли хонадони онҳо ба таври доимӣ баҳравар мегарданд. Бовар дорам, ки чунин раванди неку созанда дар доираи омодагӣ ба 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистони азизамон вусъати бештар пайдо мекунад ва мо ин ҷашни бузурги миллиамонро дар шароити орому осудаи ватанамон ва зиндагӣ аз имрӯза хеле беҳтари халқамон истиқбол мегирем. Бори дигар фарорасидани моҳи шарифи Рамазонро ба мардуми шарафманди кишварамон табрик гуфта, барои ҳар як сокини мамлакат хонаи обод, ризқу рӯзии фаровон, тандурустӣ, фарохдастиву имони комил ва саодати рӯзгорро орзу менамоям. Фарорасии моҳи шарифи Рамазон муборак бошад, ҳамватанони азиз.